SF Production تقديم میکند. موج داشتی موزی تنهایم و تنهایت هیچ خیلی میخواست که توی ما و دگانایت گفتی بگرد قطعی همه کار ندارم نمیکنم جنگ ما گفتم لبای کار که نمیزنم زنگ تو گفتی که من میرم گفتم پناهت به خدا گفتی نکو گفتم دیدنت نمیخوام حتی تو شکستی اومتا تو کندی سپچکاتا کی پدر کای زود روز ربط تو پرتافتیش کوچادا من شکستم دخیما من پرتافتم چالاما کی پدر کای تو بد 23 فеврал да вроде кудак несем неки кудак бозика десем марно сухтесем майдаруно нишон надодесем чига пое гуфтам бовар каде могапшона нафамидем во меган ай бахилишона алам доре мекапем хедмона нареза ашкамоноли ай пешай мавтда сухтан рашкамо шапталаби тирезада малаби стеке барда баджо мекнем ашкамона таги борони тарда уни годора телефона интизори смс мани годорум шишара кҷо дарехтесе дил мега я зангш бза бков ягон баҳона бо фамбар қаср ягон ҷо рафта ё шишта дахона униго дора телефона я дилш мега зангза ку бо фамӯшора ё пиёна ё ки банк зад яке набара ягон каса кайфай заёб мера яке дилша ёва дига кас ма ёд мерам ма ягон бона наёфтам барои зангзанӣ бал ма ягон хона кофтам барои банкзанӣ ки ма бизанам банга фикр да мерам ганда бад ма мезанам зангам яке у бага банда яке ма пирсам ки буд яке кору чи бага яке у ёд накарда боша мара ҳарчи бага нема намезанам занг тоқат мекунам анда сӯзам тоқат мекунам гардарда ҳис кунам дар тамоми юзвам у шиштаги дар дарса телефонаш беовозе дам ба дам синистум каш ба умед нигоҳ медоза нигоҳ мекуна оилам нас ягон смс пропушка на кадом дарсе кадом алим даю фаромӯш кард у шиштаги дар дарса неки дар сар дига фикра гуфт баъди дарс хидам занг мезанам мегум бети қинда гуфт ма анде пас бошам неки қатъиям умонум гуфт ма ёдаш кардам чизе будамаша мефаҳмонум баъд бо фикр кард ки яке занг занам навардора яке дилиш монде қатъи ма биданудан нафора мумкин бароями як борам хидаш занг назад мумкин ма дар кораш нестам мар хела фикро да сар ақалам найдагонам напирсид созам да кҷоям зачин ма дар кораш нестам ма да дили у беҷоям нахоҳ як бор накарда боша фикри қасола ки ма ай пиштиу гардондам чанд астақола нахоҳ як минут барои пирсидани ма наёба вақт ма барои ӯ гузаштам ай гапи очам ай бахт сахт раси дили нозуки духтарак сиёшид ноумед хона рафта ба гапҳои модар ризо шидак ба гирифтани бачаи ямакаш баъд ма аму парини беақли ахмақаш занг задам неки нагуфтам ки чӣ хеле ҷонам недоволни овоз гуфтам ман да таги домдам зарядник да дастар монда буд ба ягон касро ишқи духтарака пири ошид чашмои химориш гуфт хиртақаш пиршид гап зада натонист телефонакаш дагонаш оварда гуфт беақли та надори ҳуш баъди иқа қаҳрӣ будан як бор дӯстдориш накардӣ нагуфти хидаш биёра дидор биниш накардӣ ки охирон дидортон меши дура шуметан ҳами чанда айтреза симкартара фирмета ваҳ бля намедонам чӣ гуфтан ма намедонам чӣ хе фаҳмонам и қиссаи туфтама ма гуфтам ма мебонамеша хидаш гап мезана неки ӯай ҳаёти наваш мара хат мезана мухлистирам ранги маи ёзи зангза бугӯша повод нако барои гап занид ба дер меша